анбори бозори пешини Шоҳмансур. Қарасоч Мавлонова бо духтару 5 набераи ятимаш инҷо зиндагӣ мекунанд. зани 66 сола танҳо парастори ин кӯдакон аст. дар ба дар шудем, бехона бедар. кӯдакҳо азоб кашидан. дига ман бачаи калон надорам, ёрдамчӣ надорам. як зани муштипар. дард дилма худам медонам. худои торса. ман қариб 20 сол кор кардам. 20 сол зиёд кор кардам. то нафақа биромадана кор кардам. болошта пул мемонам. пули свет метиҳам, пули об, мусор, пули квартира. кӯдакҳо рӯза мешавад, душна. хач хел кунам. соли 2013 дар ҳаёти ин зан соли фоҷиабор буд. шавҳараш бар асари бемории саратон фафтид, писарашро дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия ба қатл расонданд. Қарасоч Мавлонова манзиле ки истиқомат мекард, барои табобати шавҳараш дар бонк ба гарав гузошт. ин пиразан ҳоло 300 сомонӣ нафақа мегирад. ӯ мегӯяд, пас аз марги писараш келинаш дубора издивоҷ кард. фарзандонашро тарк кард. Қарасоч Мавлонова маҷбур шуд ки 3 фарзанди писарашро ба хонаи ятимон супорад, зеро шароити таъмини онҳоро надошт. аз писари кушташудааш 4 фарзанд ятим монд. ҳоло 3 фарзанди духтари аз шавҳар ҷудошудаашро низ парасторӣ мекунад. духтараш дар як мағоза фаррӯшӣ мекунад. ягона манбаи даромади ин зан нафақа аст. ман 3 то набирама дар интернат мактаб бурдам. бисёр хоҳиш илтимос кардам. интернати як дамоне гуфта қабул накардам. нуробод равон кард. раҳош хеле дур. якташ касал шуд. гапаростиш овардамша бо ҳами мактаб 65 мондамша. кӯдак баъди мактаб интернат омадан гурдадард, касалманд шуд. баъд операсия шуд. рӯдаш кафи дур накард. синфи 6-7 мехонад. меган ки момаҷон ҳами шумо ҳам падар ҳам модарен. модар мо падар надорем. ин зан умед дошт ки имсол ҳаҷми нафақааш боло меравад, аммо дар нишасти хабарии агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи Тоҷикистон гуфта шуд, ки нафақаи иҷтимоӣ боло бурда намешавад. дар ҳақиқат ҳозир мо гуфтем ки ҳаҷми нафақа паст аст. акун ба чӣ мақсад мо ҳамаи нафақаҳои иҷтимоиро зиёд карда наметавонем? вақте ки худи нафақа аз маоши мо вобастагӣ ки дорад, мо андозаи вай тартиб муқаррар шудааст зиёд карда наметавонем. вале ки мо вақте ки андозаи иҷтимоиро мебардорем, аллакай вай ба андози ба нафақаи коргар ки баробар мешавад, аллакай адолати иҷтимоиро аз байн мебарад. маблағи миёнаи нафақапулӣ дар Тоҷикистон 321 сомонӣ аст, ки ба гуфтаи соҳибназарон барои бароварда сохтани ниёзҳои зиндагӣ кофӣ нест. Нуриддин Қаюмов, доктори илмҳои иқтисодӣ, мегӯяд, ки ҳоло маблағи нафақапулӣ ба ҳама қишрҳои ҷомеа кифоят намекунад. он нархҳое ки ҳозир дар бозорҳо ҳаст, ҳеҷ тоғри намедиёд. ман баъзе вақт мегӯям ки ҳамин ҳозир академикоям даже қатъи назар ки бо вай мегиранд, изофа пулӣ мегиранд, ҳамонам вазъияти вазн бисодагӣ. 200 сум чӣ мешавад? 200 сум 200 сум ним халта орд мешавад. ҳоли халта орд 300 сум будааст. конечно ин камбиҳо бисёр гуфтан ҳоҷат надорад. ҳамаи мо медонем, нағз медонем. шароит намехел шудагӣ ҳозир. коршиносон бар инанд ки низоми нафақапулӣ ба бознигарӣ ниёз дорад, вале воқеияти имкониятҳои мақомотро низ бояд ба назар гирифт, ки имкониятҳои маҳдуд доранд.
дар аввали соли ҷорӣ дар тоҷикистон наздики 750 000 нафақахӯр сабт шудааст ки 21% онҳоро маъюбон ташкил медиҳанд. ҳамчунин дар кишвар 1653 ятими кул мавҷуд аст ки мақомот ба ҳар яки онҳо 234 сомонӣ нафақапулӣ медиҳанд. дар ин нишаст гуфта шуд ки нафақаи ятимон 25% меафзояд. ҳоло нафақаи Қарасоч Мавлонова ҳарчанд боло намеравад, аммо вай барои набераҳои ятимаш метавонад ба кӯмакпулии бештар умед бандад.